ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навбатии футболи осиё шурӯъ мекунем. овозаи дарвозаи гузариши муҳофизатгари дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ва клуби Ланси Фаронса Абдуқодир Ҳусанов ба дастаи Манчестер Сити Англия сарлаваи ҳамаи расонаҳои хабарии ҷаҳон гардидааст. мо ҳам аз ҳамин хабар оғоз мекунем. Абдуқодир Ҳусанов бозигари 20 сола буда соли гузашта дар ҳайати дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар бозиҳои Олимпии Париж 2024 иштирок кард. ӯ аз соли 2023 дар ҳайати дастаи Ланси Фаронса бозӣ мекунад ва 31 вохӯрӣ гузаронидааст. ба ҷавониаш нигоҳ накарда ба ҳайати дастаи асосии мунтахаби Ӯзбекистон даъват шуда аллакай 18 бозӣ гузаронид. соҳиби медали нуқтаи Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ дар соли 2023 ба шумор меравад. ӯ дастпарвари клуби футболи Бунёдкор буда дар ҳайати клуби Энергетик Бегӯии Беларус бозӣ мекард ва ба маблағи 100 000 евро соли 2023 ба Ланси Фаронса интиқол ёфт. ҳоло расонаҳо хабар медиҳанд, ки Абдуқодир аз дастаи Ланс ба Манчестер Сити мегузарад ва муддати қарородаш 4.5 солро дар бар мегирад. Манчестер Сити барои ин бозигар омода аст, ки 40 миллион евроро дар реғ надорад. аз рӯи гуфтушуниди роҳбарони Ланс бо Манчестер Сити, ин футболбози ҷавони ӯзбек ҳоло аз ташхиси тиббӣ хоҳад гузашт. аслан Пеп Гвардиола ин муҳофизатгарро соли гузашта зери чашм карда буд ва эътимод дорад, ки маҳз хати дифоъро бо Абдуқодир Ҳусанов мустаҳкам кардан мумкин аст. ба ин мавзӯъ баъди ба имзорасидии шартнома боз хоҳем гашт. Абдуқодир Ҳусанов дар Манчестер Юнайтед таҳти рақами 45 бозӣ мекунад.